салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Бардораи инак ремонти навбатии декоративро ба шпаклевка загем 4 угла инак рисунка бировардем, потолокам рисункаи хайтикӣ бировардем. Иншаалло ки беҳтарин омадагиай. Касоне дар вақти ремонтҳо маъқуле метавонед дар WhatsApp бимо бинависонед, насоти нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷой дар нарх наво нотаври бигар ремонт ҳам мерем. Намбаги ту задаги углам рисунка дора 4 угл столби қатъи потолок шина рисункаш беҳтарин омаге ҳози камтар бегаҳ шидеса ториктарак метава декоратив ай пеш лак заги моишни гарантиш қатъи дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем. Касоне ки ҳамин видео интерес не метавонед дар ёро рафиқатон равонаш кунед.